اگر میخواین در شاتتان 30 سومان کار کنین در سلکه زیر ویدیو بوده میدونیم رجیستراسیون میکنیم ضبط اکران کرده در همین رقم ها روان میکنیم اگه خودت باور داری بهترین شانس را برای تو پریمش میتیه سلام علیکم майдони батл барои 500 сомони акаэлмон қабулуш кӣ я минусои таҷдиславай дар ютуб канал дорам я аҳа гапое ки гуфта рафти ҳаршав да ёдам мезана гапое ки гуфта рафти ҳаршав ҳарфош мекушам ау гапои задаите просто барои ту габуду гапои задаите сабаби марги ма буд агар тони илтимос биё ки дар дод мекушам қомат шикастам кадак илтимос биё хезома ваҳ била чи азобай чашмои мазори хобай вақте барам набуда хиёл мекам да фикри май ҳаромак як борак илтимос биё дар тагум ки илтимос биё в як бор бинам девонам ки билана тра то қапас зани пацандамони метони тӯи кора пас мезани гарчанде тони ҳаёти рости пацанаму бадал кади ба ғам сари баланди пацана давно кади ту ғам обилам ареб мехонам гуфта ҳаромакм фама вақте қапидам корота нагуфтам бестонара тра фамонда нашидак намефаҳми ба хубӣ муштари гуфтугӯ дора я чиз каднаки айтра ғамат бамера ки қатиму қадар истод рубои гишна да сарорама радид сразу уйдод кайфои ту долганестай корот беимонай хишругита зиёд чидай зазорот тра бахшидан шикастани номуси мардакай аз сали хирс диганестай ҳар кас бараи хичай